дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар сол ду маротиба маъракаи даъвати ҷавонписарони синни даъватӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ доир мегардад. Бинобар ин то оғози давраи сафарбарӣ корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ гузаронида мешаванд. Бо ин мақсад кормандони Мактаби Муттаҳидаи техникии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода дар доираи иҷрои рисолати худ корҳои омоданамоии мутахассисон ва касбомӯзонро ба роҳ монда дар ниҳоди ҷавонон арзишҳои олии ватандорӣ ва ҳифзи содиқонаи марзу буми кишварро ҷой медиҳанд. ин мактаб барои қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони синни даъватиро тарбия карда мутахассисони техникӣ омода менамояд. Мактаб дорои 7 синфхона ва 16 нақлиёти таълимӣ буда бо ҳама таҷҳизоти зарурӣ таъмин аст. Дар ин ҷо даъватшавандагон пеш аз маъракаи сафарбарӣ бо сохт ва истифодабарии автомобил, қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва асосҳои ҳаракати бехатарӣ, машқи ронандагӣ, тирпаронӣ ва дигар амалҳои низомиро аз худ карда соҳиби шаҳодатномаи ронандагии дараҷаи S мешаванд. Фаъолияти устодон дар ин даргоҳ ба таври назаравӣ ва амалӣ ба роҳ монда шуда, машғулиятҳои ронандагӣ аз рӯи харитаи хатсайри тасдиқгардида гузаронида мешаванд. Барои омода намудани ҷавонон ба хизмати ватан модар дар сафи қувваҳои мусаллаҳ аз ҷониби Комиссарияти ҳарбии шаҳри Турсунзода нақшачорабиниҳо таъсис дода шуда, айни замон амалигардонии онҳо бо маром идома доранд. маҳз ҳамин ҳавасмандгардонӣ ва корҳои тарғиботию ташвиқотӣ имкон фароҳам овард ки сол аз сол шумораи ихтиёриёни ба хизмати ҳарбӣ даъватшаванда зиёд гардида, ҷавонон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ баҳри ҳимояи марзу буми ватани худ камари ҳиммат баста ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил мешаванд.